мегӯм аҷаб замонае шудааст. агар ягон одами пулдор ягон либоси нав ё ягон мошин харад, ҳама дастҳо пеши бар карда мегӯем муборак шавад, бисёр зебидааст. аммо агар камбағал ягон либоси нав ё умуман ягон чизи нав харад, мегӯем ба ӯ кӣ дода бошад. дар ин мавзӯъ шоирам бисёр хуб гуфтааст. либоси нав харадоро муборакбод мегӯем, мабодо камбағал кушад маро, ки дод мегӯем. ҳазору як гунаҳ дором кунад кӯчак воро донем, мабодо камбағал ҷурме кунад сад дод мегӯем. مبادا камбағал ҷурме кунад сад дод мегӯем. эътибори халқ бедил дар либос афтодааст, варна якранг аст хун дар пайкари товусу зоғ.